Худо аҷиб ишорае мекунад, ки мегӯяд: пеши мардум каж макун гардан, ки ҳайронат кунанд. Пеши мардум каж макун гардан, ки ҳайронат кунанд, обрӯят бурдаву бадтар пушаймонат кунанд. Суфраи дил боз кун дар ҳангоми суҷуд, пеши Аллоҳ кун гадоӣ, то ки султонат кунад. Ягона салтанате, ки Худованд барои бандагонаш медиҳад, аз саҷдаи ману шумо вобаста аст. Бузургии инсон аз бузургии саҷдаш аст. Бузургии ману шумо аз бузургии итоатмон аст ва шинохтане, ки чӣ қадар Худо ба мо бузург аст. Ҳар бандае намедонад, ки Худо бузург аст, ва Худо ҳар бандаеро лоиқ намедонад, ки бидонад, ки Аллоҳ бузург аст. Ва қалилун мин ибадияш шакур. Худо мега, ҳамаи бандагон шукргузор нестанд. Агар ҳамаи бандагон шукргузор мешуданд, имрӯз масҷиди шумо ду саф набуд. Пас Худованд аз ҳамин маҳалла ва аз ҳамин макон ду сафро интихоб кард, ду гурӯҳ инсонҳоро интихоб кард: ҳамон инсонҳое, ки мухлисона омаданд, ва аз байни инсонҳое, ки ислоҳ шуданд, бо нафароне ҳастанд, ки ихлос надоранд, маҳрум аз ибодат шуданд. Барои ҳамин қадар аввал ин ки вақте ману шумо дар масҷид меоем, суҳбат гӯш мекунем ё ки намоз мехонем, ибодат мекунем, аввал дар ёду ҳуш дошта бошем, ки Худоё, шукри туро мекунем, ки моро насиб гардонидӣ ба ин макон. Ҳамсояи ман дар иҷа нест, Худоё, маро насиб гардонидӣ. Худованд ману шуморо пас дӯст дошта аст. Вақте Худо ману шуморо дӯст дошта бошад, пас гуноҳ бар мо ҳаром аст, пас лағв бар мо ҳаром аст. Бадтарин шикасти мусалмон лафзи ифлос доштан аст. Бадтарин луқма он луқмаест, ки аз он луқма Худо норизо бошад.